Bismillahirrahmanirrahim. Sarvinoz Sharifova har roz 4 marotиба ба баландии 70 метр баромада поин мешавад. ронандаи крани сохтмонӣ буданро бисёре аз мардон кори хатарнок медонанд, вале Sarvinoz 8 сол боз аз ин шуғл нон мехӯрад. мегӯяд кор дар баландиҳо орзуи кӯдакиаш буд. Чунки падарам мехостанд ки ман ронандаи кран шавам. Аз хурдӣ ман аз синфи 5 бо падарам будам. кранда бозӣ мекардам. аз синфи 5 Sarvinoz мегӯяд кор дар баландӣ ва он ҳам дар кабинаи кран кори сода нест. ҳифзи ҷони худ аз як тараф, саломатии ҳамкорон аз тарафи дигар масъулияти бузургест ки ронандаи кран бар дӯш дорад. вақте ки мо одамомон серамно яхелаш нав омадаги яхелаш намефаҳма яхелаш крана намедона бояд бисёртар ба одамо таваҷҷӯҳ мекунем. баъд вақте ки мо намехел туғрӣ кардем баъд вай метавона ки битони худшо холӣ накунад. Sarvinoz мехоҳад ягона духтараш мисли худаш ронандаи кран шавад. барои ҷой кардани ҳаваси ин кор дар дилаш гоҳ-гоҳе фарзандашро болои кран мебарорад. дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон ки занҳо на танҳо дар сохтмон, балки дар дигар умур нисбати мардон камфаъоланд, атрофиён ба кори Sarvinoz зид нестанд, вале аз дер омаданаш ба хона хавотир мешаванд. ин атрофиён бисёр ҳастанд ки чӣ хел вай мебуро, чӣ хел кор мекунад, чӣ хел ҳама эҳсосашон. чунки модарам бисёр вақт эҳсос мекунанд, камтар дер равам, тез-тез ба ман занг мезананд, куҷо шудӣ, чӣ шуд, чӣ воқеа ба сарат омад. ҳамихел. Sarvinoz Sharifovаи 32 сола 8 сол дар сохтмон ба ҳайси ронандаи крани калон кор мекунад. ин касбро аз падар омӯхта мактаби ронандагиро ҳам хатм кардааст. ин повороти дасти чап метиҳем. барое ки поворот метиҳем дасти чап мера. он пештон будагӣ қати поворот метиҳем дасти рост мера. ин поворотош. дар сохтмонҳои бузурге мисли осорхонаи миллӣ, шаршара, беморхонаи истиқлол, академияи вазорати корҳои дохилӣ ва дигар биноҳои маъмурӣ саҳм гузоштааст. вақте ки ба танҳоӣ кор кардам, бо падарам ки будам ҳарос надоштам. якум маротибае ки танҳоӣ кор кардам, анамун шаршарада камтарак ҳарос буд ки ман чӣ хел бо падарам вақте ки ман ихел нишон медодам, вақте падар набудам камтар ҳарос буд ки ман чӣ хел кор кунам. майна кунам ё вира кунам майна. таҷрибаи кор дар баландиҳо орзуҳои баландпарвозро дар дили Sarvinoz ҷой кардааст. фақат ҳамин як ҳаваси дигар дорам ки дар ҳавопаймо кор кунам ва як маротиба ҳам бошад иштаҳай кунам. Шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе.